ассалому алайкум, бародарои азиз. имрӯз 7 август соат 8:55 ба вақти Тоҷикистон ва 6:55 ба вақти Москва, бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълума, 1000 рубл 164 сомон дар ҳама банкҳои Тоҷикистон. ва ҳаматон хоҳиш мекунем, бародаро, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. Сарбаланду обод бошед.